дар ҳоли ҳозир барои муайян кардани миқдори коидавайрокунихои ҳаракат дар роҳ ду намуди хизматрасонӣ амал мекунад ки бархурдор шудан аз он осону роҳат аст. дар терминалҳои пардохтӣ навиштаҷоти ҷаримаҳои шаҳри бехатар мавҷуд аст ки ронанда ҳангоми истифода аз он бо пардохти 5 сомонӣ аз ҳолати коидавайрокунихои худ бохабар мешавад. баъди интихоб кардани нуқтаи тафтиши пурраи коидавайрокуниҳо дар сатри боло рақами қайди давлатии мошинро бо ҳарфҳои лотинӣ ворид мекунем. ҳангоми ворид кардани рақами қайди давлатӣ ҳарфҳои лотинии аввали рақам яъне тиҷиро наменависем. ворид кардани силсилаи рақам ва минтақаи он ҳатмист. дар сатри поён бошад. барои огоҳ шудан аз ҳолати коидавайрокунӣ рақами телефони мобилиамонро ворид мекунем. баъди иҷрои ин амал дар муддати то 15 дақиқа ба телефонамон смс хабарнома меояд. ҳамин тавр ронанда аз ҳолати коидавайрокунихояш бохабар мешавад. илова бар ин дар терминалҳои пардохтӣ дохили навиштаҷоти ҷаримаҳои шаҳри бехатар 5 намуди хизматрасонӣ фаъол аст ки ронанда метавонад бо хоҳиши худ ба ин намуди хизматрасониҳо пайваст шавад. дидани коидавайрокуниҳо бо акс ва аъзо шудан ба маркази хизматрасонӣ оид ба саривақт огоҳ шудан аз ҳолати коидавайрокуниҳо. ронанда агар бихоҳад ки бо маркази хизматрасонӣ смс хабар аз шаҳри бехатар пайваст бошаду аз ҳолати коидавайрокуниҳояш саривақт хабардор гардад, тарифҳоро интихоб мекунад. нархномаи хизматрасонӣ барои 30 рӯз 10 сомонӣ, барои 60 рӯз 15 сомонӣ ва барои 100 рӯз 20 сомонӣ муқаррар шудааст. бахши дуюми хизматрасонии огаҳ намудани ронанда аз коидавайрокуниҳо дар зери камераҳои шаҳри бехатар тавассути рақамчинии 1881 амалӣ мегардад. ин навъи хизматрасонӣ бо телефони мобилие амалӣ мешавад ки бо шабакаи интернет пайваст бошад. 1881 ва баъд аз он рақами қайди давлатии мошинро ворид карда ирсол мекунем. ба рақами 1881 рақами воситаи нақлиётро ворид менамоям. ин хизматрасонии интернетӣ пас аз дархост рафтан смс огоҳинома меояд ба ҳамин тариқмана 2338 АС0 ҳамагӣ 12 А12 аз онҳо 3 та сурх дар ҳолати санҷиш 9 та. чӣ кор кунанд ки онҳоро камераи мушоҳидавӣ ҳамчун коидавайрокунӣ аксбардорӣ накунад. ин ҳама вақт дар вақти нишондодашудаи чароғаки сабз ҳаракат намуда гузаранд, онҳо коидавайрокуниро вайрон намекунанд. ҳангоми фурӯзон шудани чароғаки зард аллакӯй системаи мо ба наворгирӣ сар мекунад, барои он ки ҳаракати воситаи нақлиёт дар чароғаки зард ин мумкин нест. зард ронандаро вазифадор менамояд ки вақти гузариши шумо ба охир расида истодааст ва шумо бояд дар хатти бозист воситаи нақлиётатонро боз доред. аксарияти ронандагон ба ин ҳолат аҳамият надода ҳаракат мекунанд, мегзаранд. дар вақти гузаштани хатти бозиш то байни чораҳа расидан, дар он ҷо чароғаки зарду сурх якҷоя фурӯзон мешавад ки ин ҳолат коидавайрокунӣ мебошад ва ҳамчун коидавайрокунӣ ба қайд гирифта мешаванд. барои ҳамин ронандагон метавонанд таваҷҷӯҳи худро ба вақтсанҷаки баръакс аҳамият дода таваҷҷӯҳ карда вақти то 3 сония мондана ҳаракат карда гузаранд. баъди боқимондаи 3 сония гузаштани ронандагон тавсия дода намешавад. дар ҳолате ки дар роҳ хати бозис мавҷуд нест, ронанда бояд аз сутуни чароғаки раҳнамо 1 метр ё 2 метр дуртар истода чароғаки сабзи раҳнаморо интизор шавад. ҳамин ҳолати ки ронанда истодааст, ҳамин ҳолат дуруст мебошад. дар ҳолати сеюм ронанда аз сутуни чароғаки раҳнамо аллакай қариб 2 метр гузаштааст ки чароғакҳои раҳнаморо дида наметавонад. дар ин ҳолат сабт карда мешавад. дар ин ҳолат коидавайрокунии ронанда сабт мегардад.